шайтон саркашӣ кард аз фармони Аллоҳ ҳамагӣ як маротиба ва ӯ лаънат карда шуд. Аллоҳ одамонро мебахшад, ба саркашиашон ҳам нигоҳ накарда, саркашии бисёрро ҳам, агар онҳо тавба кунанд. Аллоҳ мебахшид иблисро, агар ӯ тавба мекард имрӯз. Агар Қуръонро бихонем, таърихи ҳазрати Одам ва иблисро, ин чиз дар бисёр ҷойҳо қайд шудааст. дар сураи 2 Ал-Бақара, дар сураи 7 Ал-Аъроф, дар сураи 15 Ал-Ҳиҷр, дар сураи 18 Ал-Қаҳф, дар бисёр ҷойҳо. ва агар ба таърихи онҳо нигарем, вақте ки Одам алайҳи салом дуруд бар ӯ хатогӣ мекунад ва ӯ тавба мекунад ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. ва Аллоҳ дарҳол тавбаашро қабул кард ва ҳамаи гуноҳҳояшро бахшид. лек агар мо нигарем ба таърихи иблис, гуфта шудааст дар сураи Аъроф, сураи 7 ояти 14: вақте ки иблис саркашӣ кард аз фармони Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло, Аллоҳ гуфт: мо ба фариштаҳо гуфтем, одамро сажда кунед. Пас ҳама сажда карданд, магар иблис, ғайри иблис. Ин дар сураи 2 Ал-Бақара ва дар сураи 7 Ал-Аъроф омадааст. аммо ба ҷои тавба кардан ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло, иблис мегӯяд дар сураи 7 Ал-Аъроф ояти 14: гуфт: маро то рӯзе ки барангехта шаванд муҳлат деҳ. яъне маънояш ин ки илтимос ҷазоямро ба таъхир гузор. ба ман муҳлат деҳ ва бубин чӣ кор мекунам. ӯ бар зидди Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло баромад. бар зидди Аллоҳ баромад. ва Аллоҳ мегӯяд дар сураи Аъроф, сураи 7 ояти 18: Аллоҳ ба ӯ муҳлат доду гуфт: аз одамиён ҳар ки туро пайравӣ кунад, аз ҳамаи шумо якҷо албатта дӯзахро пур кунам. ва оиди тавба кардани иблис бошад. дар ин бора иблис ҳеҷ чизе нагуфт, чунки Аллоҳ дар сураи Ҳиҷр ояти 34 мегӯяд: гуфт: ту рондашуда ҳастӣ. Аллоҳ соҳиби илми оянда аст, илми ғайб. яъне Аллоҳ қаблан медонист ки ин махлуқ ҳеҷ гоҳ тавба намекунад. чӣ гунаҳе ки Аллоҳ мегӯяд дар сураи Ал-Бақара оятҳои 7 ва 8: Аллоҳ муҳр задааст ба дилҳои ин хел одамон, ин хел кофирон, ва онҳо ҳеҷ гоҳ ба роҳи рост намераванд. ва ин гуна муносибати қиёсии пешгӯикардаи Аллоҳро дар бораи Абулаҳаб медонем. аз ҳама душмани оштинопазири паёнбари дӯстдори мо. Аллоҳ инро пешакӣ гуфт ва фиристод ин сураро. ӯ аз ҳама душмани шадид ва оштинопазири паёнбар буд. ва Аллоҳ мегӯяд ки ӯ ҳеҷ вақт исломро қабул намекунад. ва ӯ дар оташ месӯзад. ин як паёнбарӣ буд. ҳамаи он коре ки ӯ бояд мекард, ин Қуръонро рад накунад ва бигӯяд ман мусалмонам ва калима шаҳодатро бигӯяд. лек баъди фиристодани ин сура 10 сол гузашт, вале ӯ ин корро накард. яъне Аллоҳ пешакӣ медонист ки ӯ тавба намекунад ва инчунин Аллоҳ пешакӣ медонист ки иблис ҳеҷ гоҳ тавба намекунад. ва аз ин сабаб Аллоҳ гуфтааст: ӯ барои шумо душмани ошкор аст. Аллоҳ мегӯяд дар сураи Бақара, сураи 2 ояти 168: эй касоне ки имон овардед, гомҳои шайтонро пайравӣ макунед, ҳамоно ӯ барои шумо душмани ошкор аст. хулоса, мо аз тамоми Қуръон мефаҳмем ки иблис ҳеҷ вақт тавба намекунад ва Аллоҳ инро чандин солҳо пеш медонист ки ӯро душмани ошкораи тамоми одамият ном бурд ва ӯ ронда шуд. яъне ӯ ҳеҷ гоҳ тавба намекунад ва ҳеҷ гоҳ талаби омӯзиш намекунад.